ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии Сомонаи Авто ТВ. Ҳама каса хушомадед ба канали мо. Ирӯз 13 октябри соли 2023 якчанд дона мошинаи нави пачка барои шумо пешниҳод кардем. Азиз тамошо кунед. хона ва замини квартира ва техника компания аппарат мошина дар шумо боша агар барои фурӯш ё реклама метавонед дар ҳамин васаи мо равона шикунед. мо рекламаш мекунем, мефурӯшем, метавонед шумо. хулоса ки хотири меҳнатои мо дар ҳамин навори мо лайкора монен, чанд харид метавонед лайк монен. Ба канал подписаться кунен. Вақте ки мо навор кардем шумо хабардор мешавед бачаҳо. дар ҳамон комментарий нависед ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар маъқул ё лозим шумода нависед, мо пешниҳод мекунем дар ҳамин навори баъдина бачаҳо. эълона тамошо кунед. беҳтари эълон шага мо эълона сар мекунем ва ҳама шумо тамошои хуб бачаҳо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. Volkswagen Passat қабул кардем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. солаш 1998, нархаш 43000 сомонӣ. WhatsApp дорам барои муроҷиат занг занен. мотораш 1.8, кузов седан, мотораш нав кадагай, ходовой 80%, балонош 80%, краска радной хачай, кондиционер 100%, пешкаш 100%, ҳуҷҷатош 5 моҳа. хоб корни салон ҳама ҷош хулоса ҳама тарафа қонуни қоида кардагай дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо нархи 43000 сомонӣ. ина марамат кинен касоне ки мехаранд. рақамоша мондем, рақамои Тоҷикистон WhatsApp ҳам дорад. занг занен, оиди мошин бо маълумоташа бигирен. ҳамин наворда фақат бардор азиз, касе ки тамошо кардем хушбаҳортон, ҳамин лайкора фақат монен, баъдан далчи тамошо кунед. эълони навбатиро мебарем бардор азиз. Opel Astra F солаш 1992 дар ноҳияи Восе бо нархи 25000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишҳояш танҳо гази холӣ дар кузови универсални қарор дорад. объём мотораш 1.6 литр аст. коробкаш боша механика. мошин хулоса хела гаштагиай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор статер 4 балон нав, аккумулятори нав, солаш 92, ҳамаш 97 кардагия хулоса бартазиз. касоне ки мехарен занг занен, оиди мошин бо маълумотошам бигирен. иншоалло ки мошин соз аст, сасияниш хубай, документ дора, балонош ҳолатиш корӣ, краскашам вазиятиш безеб нест бартазиз, сиденёш тоза. хулоса мошин фикр мекунам ҳамақа мешавад. касе мехарад занг занад. эълони сеюм дӯстон азиз. боз як дона Opel Astra F солаш 97 қабул кардем. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. нархаш боша 32000 сомонӣ аст. дастаяни мошин чотка, бензини газ кор мекуна дар кузови универсални. ҳамон нафарое ки караван хостен марамат кунед. рақамоша мондагем, занг занен. ҳамаи охириш 21 номерош аст. объём мотораш 1.6 литр дӯстон азиз. коробкаш механика. мошин ҳолаташ хуб аст. маълумоти бештар тариқи ҳамин рақамое ки дар рӯи экран аст. мегӯям ки занг занан бо оиди мошин гап мезанем. нашоти нарх навош арзон меша намеша худотон бо дӯстон азиз занг зада пирсен. аз баъд реклама баъри шумо мондем мардон азиз. дар ҳамон комментариё нависен аз кадом маркаи мошино монем, мо пешниҳод мекунем. фақат ҳамон лайкора монем. мошини фурӯшии навбатӣ Vectra A Opel солаш 94, сасияниш соз, 29000 сомонӣ. тарафҳои хуҷанда мошин. сӯзишҳояш бензини газ дар кузови седан. Vectra B касе мехара. дар хуҷандаи мошин 29000 сомонӣ аст. мотораш 1.6 механика, 187000 километр пробегша нишон додагиам. дар ҳолати хуб. ҳамиқа маълумот равон кардагиан. оиди мошин боз мисол касе ки мехарад занг мезанам, мепурсам. наворода фақат дӯстон азиз ҳамин меҳнатое ки мо мекунем бовар кунед ҳар рӯза 2.5-3 соат вақт барои ютуб сарф мекунем. ҳаракат кунем ки ҳамин моран дастгирӣ кунем барои азиз. хулоса мошин соза бачаҳо. Astra F солаш 1997
дар кулоб бо нархи 33000 сомонӣ мошин навбатиро бинаварад. 36 бензини холӣ дар кузови хечбек. Состояние мошина қайд кардан созай, краскаш сирх. Мотор 1.6, механика бачаҳо. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллонаш навай. дискош рамашка документ надора бучидаги бардорад. ҳамиқа маълумотошай масъалаи мошина хулоса документаш тамом шудагиай. нархаш 33000 дар кулоб. ҳай бо худотон занг занен, оиди маълумотош бигирен, оиди мошин. масъалаи документаша хай бо минус мекунен худотон агар ки арзон кунад башо. состояниеша қайд кардан соза 33000 сомонӣ. мошини фурӯши навбатӣ Daewoo Nexi. касоне ки Nexi хостен ҳаррӯза ростӣ меғалта дата сета мо навор мекунем. дар душанбе бо нархи 13000 сомонӣ. 36 бензини газ дар кузови седан, объем моториш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. коробка ходовой 100%, 4 баллон 70%. хоб дорои 7 моҳа ҳуҷҷат. срочна пул лозима мефурӯшемша. краскаш радной, краска сафед. дарони мошина нигоҳ кунед. зернишам сол чиркам нестай, вазияш безел нестай. ягон харошдагиам, пусидагиам ин масъалаода ҷавоб метиҳанд. рақамоша занг занен аз номи канали Далер офисиал ё ин ки Auto TV автомобил аз номи се канали муроҷиат кунед. мошини фурӯши навбатӣ Daewoo Nexi солаш 2002 бачо азиз дар ҳисор айни ҳол бо нархи 18000 сомонӣ. танҳо гази холиай зишуриш ҳамин состоянияй дар кузови седан. краскаш созай, тозаи хушрӯ, мотораш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. касе ки мехара рақамҳои 2 566 54 014 занг занед бачаҳо азиз. 18000 сомонӣ. состояниш созай, вазияти мошин безеб нестай, даронаш тоза, кишоди хушрӯӣ, камрасход. Daewoo Nexi солаш 2002. ҳамун ҳисор мерен, амуҷа мошини мондагиай мехарем хулоса. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз Daewoo Lacetti солаш 2005 дар вахшай ҳамун қурғандай мошин бо нархи 30000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бензини газ сӯзишуришай, дарунаш тоза, берунаш тоза, балонош пашти нав, коробкаш автоматика, мотор 1.6, бензини газ, кузов седан. мошин дар ҳолати хуб аст. алишам мешавад. вариантора хулоса аз тарафи харидоро мебинем. лексусҳоро занг назанед. хулоса ки ҳамин мошин состояниш созай. касе ки мехара омада бина усто қатибия агар бовар накунад. саф сафеди хушрӯ тозаакай. хулоса ки касоне ки мехарин занг занен, намехаridagиҳо илтимос кардан ки нороҳат мо накунанд. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз Mercedes-Benz S-Class солаш 97 дар хуҷанд 28500 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 дизел, кузов седан, краскаи сафед, мотор ДВН қариби 3, коробка механика. дар ҳолати хуб солаш 97, техосмотр нав 1 сола, мотор, коробка ходовой зур, салон тоза, ухаженӣ. хоб бо чӣ равон кардан? мошин дар аму чикалс мега, чикалс ба қарор дорад, срочна фурӯши аму хуҷанд бо як ҷои чикалс дошта ҳам тарафҳо мерем. хулоса бардор азиз мехарем. ба дизел мегардад. мотор ДВН. харидорои конкретни занг занен солаш 97 S-класс харо маромат кунен бо оиди нарх навош гап занен. хулоса 4-1 номерош. мошини фурӯши навбатӣ бардор азиз Toyota Vitz
витсои 2015 вагониай душанбе дахар дорад 38000 сомонӣ. кузов седан, мотор 1.1 автоматика, срочно вагонай. WhatsApp данаисен чахчах мекунем меган сурат да хоб коруш маълум ай короче 1000 сомон да соз мешава. рости манат дестам ки ҷошая мошин айни ҳол мега дар душанбе қарор дорад. хоб масъалаи растамошкаш кадаги нестай. 18000 сомон мешава растамошкаш мега. нархи мошин ҳолиш 38000 ай. ака 38 та метен худотон бо растамошкаш мекунем. бардораз нигоҳ кунем. худтон растамош мекунем акисай худтон. у тарафша бардораз из рости худотон бо занг зана персент 67000 сомон мешава мега опши расход хати растамошкаш 67000. боқи даромади худ лайкора монен подписатсия кунен. боқи даромади худ бачаҳо.